салом дӯстон, Арсенал айни ҳол оҳиста-оҳиста ба дастае табдил меёбад ки дар майдони футбол идора кардани бозиро ба дасти худ мегирад. Дар баробари ин берун аз майдон ҳам Арсенал дар бозори трансферӣ мехоҳад лаҷами контролро дар даст дошта бошад. Ин аз он дарак медиҳад ки кори роҳбарияти даста ва ситоди мураббиёни тим дар сатҳи хуб қарор дошта кӯшиш анҷом дода истодаанд ки лондониҳо ба сатҳи қаблии худ баргарданд. Мо имрӯз дар бораи ҳамин даста бо дархости мухлисонаш гап мезанем. Дӯстон, футболи аврупоӣ ба кулминатсияи худ наздик омада истодааст ва моро тоб рақобатҳо дар пеш интизор аст. Тоттенхем дар майдони худ Арсеналро пешвоз гирифта ҳамаи қувваи худро сарф хоҳад кард то ин ки ба Лигаи Чемпионҳо бароянд. Дар финали Кубоки Англия бошад, Челси бо Ливерпул во мехӯрад. Оё шогирдони клуб метавонанд соҳиби ду ҷоиза дар ин мавсим гарданд? Тамошои бозиҳоро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. айни ҳол дастаи шаҳри Лондон дар бозори трансферӣ хеле фаъол шуда ба ду футболбоз, яке аз Манчестер Сити ва дигаре аз Лестер чашм духтааст. Инҳо Габриэл Жезус ва Юри Телеманс ба ҳисоб меравад. Юри Телеманс маълум ки бояд хатти нимҳимояи марказиро қавӣ гардонад. Габи Жезус бошад, ба муддати солҳои тӯлонӣ дар хатти ҳамлаи лондониҳо нафари асосӣ шуданаш аз эҳтимол дур нест. Аввалтар аз ҳама фаромӯш намекунем ки Артета ин ҳамлагоро хуб мешиносад. ҳам аз маҳоратҳои футболии ӯ ва ҳам аз хислатҳои инсонии ӯ хабардор мебошад. Барои ҳамин ҳам кор кардан бо ӯ ба фарқ аз як ҳамлагари ношинос хеле осон хоҳад буд. Дуввумаш ин ки Жезус худро ҳамлагари бисёр заҳматкаш нишон дод ки аз мавқеи худ бисёр нуллаву фиғона мекунад. Аммо дар лаҳзое ки ба майдон меояд, ҳунари воло нишон медиҳад. Омадани Холланд ба Сити аллакай статуси расмӣ гирифт ва ин ба мавқеи Жезус дар дастаи шаҳри Манчестер таъсиргузор мебошад. Бе омадани ҳамлагари норвегиям Габриэл Жезус ҳамлагари асосии Манчестер Сити ҳисоб карда намешуд. Чаро ӯ бояд дар Сити истад? Бо сабаби бозиҳои хубаш дар марҳилаи охири мавсим, бархе аз коршиносони соҳа бар он назаранд ки агар Жезус дар ҳайати шаҳриё монад, метавонад ҳамроҳ бо Холланд ҷуфти хуб дар ҳамла шаванд. Аммо агар Холланд дар маркази хатти ҳамла бозӣ кунад, пас Жезус танҳо дар канори чап ба майдон метавонад ворид шавад. Онҷо номзадон хело зиёданд: Фоден, Стерлинг, Грилиш. Ба ҳар ҳол Жезус нафари зиёдӣ ба назар мерасад. Дар дастае ки ӯ вақти пайвастаи бозиро дошта бошад, метавонад дар як мавсим камаш 15-20 гол занад. Чунин тим бо эҳтимоли зиёд маҳз Арсенали шаҳри Лондон мешавад. Ду омили асосии Жезусро ба Арсенал мебарад. Якум будани Артетаи шинос ва дӯсту бародар ва дуввум хоҳиши бозӣ кардани Жезус дар Премер-лигаи Англия. Левандовски ният кардааст ки аз дастаи Бавария равад. Ин албатта хабари нав нест, вале акнун он ба маъно ва муҳтавои нав пешкаши шумо мешавад. мавзӯи матраҳ чунин аст ки ин навбат Левандовски баҳонаи нав дорад. Ба пиндошти ӯ дар дастаи шаҳри Мюнхен ӯро қадр наметавонанд. Ин миллионерон хеле нозук шудаанд. Сабаби қадр накарданашро дар он мебинад ки дастаи Бавария барои харидани Холланд кӯшишҳо ба харҷ дода буд. Вале як андеша кунед, шояд агар Бавария бисёр кӯшиш мекард, Холландро ба даст меовард, вале дар ин кор он қадар саю талош намекарданд. Сабаби асосӣ маҳз он буд ки мюнхениҳо ба Левандовски умедашонро бастанд. Қаблан гуфта мешуд ки Бавария ба Левандовски гуфтааст ки баъд аз ин мавсим ӯ ба ҳеҷ куҷо нахоҳад рафт ва аммо худи ҳамлагари полшагӣ мақсади дигар дорад. пеш аз зама Левандовски мехоҳад шароитҳои молиявии худро беҳтар намояд, вале Бавария аз шаҳрномаи кунуниаш дигар чизи беҳтареро ба ӯ пешниҳод карданӣ нест. Дар бораи таваҷҷӯҳи Барса ба ин ҳамлагари полшагӣ чандин моҳ аст ки мешмишҳо идома доранд, вале ҳама ин дар сатҳи овозаҳо асту халос. Ҳамлагари 33 сола чун пештарам мехоҳад туби тиллоро бигирад, вале пай мебарад ки дар Бавария ин корро карда наметавонад. Барои ба ин мақсаду мурод расидан ҳуҷумкунанда мехоҳад дар сафи клубе бошад ки дар васоити ахбори омма ва созмонҳои футболӣ қадру манзалати бештар дошта бошад. Аксарият бар он назаранд ки Бавария чӣ кор карданашро медонад. Онҳо Левандовскиро то охири қарордодаш нигоҳ дошта пас он ҷавобаш медиҳанд, чунки то он вақт ҳуҷумкунандаи полшагӣ аллакай 35 сола мешавад. Ояндаи Серж Гнабри дар Бавария норӯшан боқӣ мемонад. Ҳамлагари мунтахаби Олмон то ҳол шаҳрномаашро бо дастаи шаҳри Мюнхен тамдид накардааст. Қарордоди кунуниаш тобистони соли 2023 ба анҷом мерасад. Чанд даста таваҷҷӯҳи худро ба ин бозингари канорӣ равона карданд. Яке аз онҳо Реал Мадрид мебошад. Қаблан хабар дода шуд ки Ливерпул ва Бавария метавонанд бозингаронро иваз кунанд. Аз Мерсисайд ба Мюнхен Садио Мане мерафт ва роҳи баргаштро бояд Гнабри мепаймуд. Вале акнун ки дастаи Реал Мадрид ба ин кор ҳамроҳ шуда,
ҳамаи чиз метавонад чапа шавад. Мушкили Гнабри дар Бавария пул аст. Тибқи шартномаи нав ҳамлагари олмонӣ мехоҳад ҳадиаққал баробар бо Лерой Сане музди меҳнат гирад. Сане дар Мюнхен дар як сол тақрибан 20 миллион мегирад. Гнабри нисбатан пули кам ба даст меорад, аммо мюнхениҳо ба ин андеша розӣ нестанд. Онҳо мехоҳанд қарордади кунунии Сержро бо ҳамон шартҳои пешина тамдид кунанду тамом. сабаби асосӣ аз даста рафтани Гнабри маҳз ҳамин мешавад. омилҳои дигар дида намешаванд. Серж бозингари ҳайати асосӣ мебошад, ки пайваста мавқеи устувор дар дастаи шаҳри Мюнхен дорад. Сармураббӣ ӯро қадр мекунад. Агар ба Реал равад, оё метавонад бо Родриго, Асенсио ва Васкес барои канори рост мубориза барад. Пас аз омадани Мбаппе шояд Вини ҳам ба ин канор кӯчад. Дар ин сурат Гнабри пул гуфта сабзаи майдонро дигар танҳо дар телевизион мебинад. Чанд рӯз аст ки дар сомонаҳои иҷтимоӣ ва интернетии футболӣ як гуфтаи Муҳаммад Салоҳ давр мезанад. Бозингари мисрӣ чунин гуфтааст: агар шумо ба мавқее ки ман бозӣ мекунам на танҳо дар Ливерпул, балки дар тамоми олам назар афканед, аз ман беҳтареро пайдо нахоҳед кард. Ман беҳтарин футболбози мавқеи худ дар олам ҳастам. Дар ҳол мухлисони футбол ба ҷангу низоъ бархостанд. Аз ҷумла шумораи бениҳоят зиёди тарафдорони футбол аз қитъаи Африқо як андешаро баён карданд, ки чунин аст: ту ҳатто дар Африқо беҳтарин нести, ҷаҳонро як тараф мон. Ба андешаи онҳо аз Салоҳ дида Садио Мане чанд маротиба беҳтар мебошад. онҳо мегӯянд, ки Мане беҳтар аст, Бензема беҳтар аст, Мбаппе беҳтар аст ва баъд Салоҳ. ман ҳамин одамода ҳайрон мешавам. охир ин мардак бо забони ҳол мегӯяд, ки ман беҳтарин футболбоз дар мавқеи худам ҳастам. шояд каме худписандонаам гуфта бошад, аммо чӣ гапи хато гуфтааст? магар Мане вингери канори рост аст? магар Бензема вингери канори рост аст? магар Мбаппе вингери канори рост аст? ҳатто Мессиро забон паълу намегардад то вингери канори росташ гӯем. ӯ дар мавсими ҷорӣ плеймейкер бозӣ карда буд. хай ана акнун гӯед, ки аз вингери беҳтарини канори рост кист? ғайр аз Салоҳ ки ба хотири шумо аз ҳамин канор ба ёд меояд? биёед ба дастаҳои беҳтарин назар афканем. дар сети ин мавқеъ як нафари алоҳида надорад. гоҳи Фоден аст, гоҳи Стерлинг ва ҳатто Марез. дар Барселона Траоре ва Дембеле ҳастанд. аниқ беҳтар аз Салоҳ нестанд. дар Реал Родриго ва Асенсио, онҳо ҳам не. дар Бавария Гнабри, ӯ ҳам не. баъзе аз номҳои гуфтагиамо ҳатто вингер нестанд, ҳамлагари тозаи канорӣ ҳастанд. пас ки беҳтарин вингери рост аст? магар Салоҳ не? ҳатман фикрҳои худро дар ин бора дар комментария нависед. ба ҳамин таом дӯстон, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнашдаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.